ҳодисае ки дар ноҳияи ишкошин ба вуқӯъ пайваст бори дигар аз камбудии масъулини соҳаи муориф дар самти таълиму тарбия ва коҳишёбии арзишҳои хонаводагии ҷавонони ноогоҳ дарак медиҳад. Санаи 24 майи соли 2022 ду нафар сарбози қушунҳои ҳарбии 0411 раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ишкошин Додалиев Зоҳир Бахталевич санаи тавлаш 1988 сокини деҳаи дашти ҷамоати деҳоти Юсуфбеги ноҳияи ишкошимро ки дар канори дарёи Панҷ низоми сарҳади давлатиро дағалона вайрон мекард боздошт шуда бо ӯ суҳбати фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Додалиев Зоҳир аз ин амал хулосаи зарури набароварда баръакс дар пояи хусумату нафрат нақшаи қасосгириро мекашад. муддати 2-3 рӯз сарбозонро пайгирӣ намуда санаи 24 май ду нафар сарҳадбонеро ки аз деҳаи дашт ба тарафи пости сарҳадӣ ҳаракат менамуданд боз медорад. сипас мисли абош ба яке аз сарбозон дарафтода ӯро мавриди латукуб қарор медиҳад. дар натиҷа сарбоз ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. санаи 24 май соли ҷорӣ дар лаби дарё сарҳадбонон маро ҳангоми моҳигирӣ дастгир намуданд ва ба назди пост сарҳадбон блокпост сарҳадӣ бурданд. дар он ҷо маро фаҳмондадиҳӣ карданд ки дар назди лаби дарё дигар гашти гузор мумкин нест ва маро ҷавоб доданд. ман аз он ҷо рафтам тарафи хона. вақте ки баробар омадам сарбозонро дидам. он сарбозе ки маро дар назди соҳил дастгир карда буд ба вай дар афтодам. вайро латту кӯб кардам. ба ин қаноат накарда санаи 27 май бо ду нафар сокини ноболиғи ҳамин деҳа хонандагони синфҳои 10 ва 11 мактаби миёнаи рақами 19 ноҳияи ишкошим Илназаров Эҳсон ва Ошурбеков Анди маслиҳат мекунад ки ба сару рӯи худ ниқоб пӯшида сарбозонро ратукуб намоянд. дар натиҷаи роҳандозии чорабниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ чунин ҳолат сари вақт пешгирӣ карда мешавад. ҳолати дигари монеаҷоткунӣ ба фаъолияти сарҳадбонон ба қайд гирифта шуд. шаҳрванд Ниёзмаҳмадов Ниёзмаҳмад Ҷумахонович соли 1975 сокини деҳаи дашти ҷамоати Юсуфбеки ноҳияи ишкошим мудири хоҷагии мактаби миёнаи рақами 19 ҳамин ноҳия дар маҳалли зист хусумату нафрат нисбат ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро таҳқиқ намуда ҷавононро ба ташкили гирдиямоиҳо даъват намудааст. дар ҳузури 3 нафар аз сокинони деҳаи дашт Бодурбеков Шерафган, Султоналиев Дилдорбек ва Додалиев Зоҳир қайд кардааст ки дар ягон маврид аз сарҳадбонон пуштибонӣ накунед, гаштигузори онҳоро дар деҳа маҳдуд намуда онҳоро ҷазо диҳед. номбурда дар маркази деҳа ду нафар сарбозони дидбонгоҳи сарҳадиро боздошт намуда шаъну шарафи онҳоро пас зада мавриди таъхир қарор медиҳад. 24 май соли ҷорӣ бар тарафи дорухона расипор шудам. қадри ро мерафтам ки аз қарбачаҳо ба ман дучор шуданд. сарбозони сарҳадӣ буданд. вақте ба ман охӯрдам ман бояд ҷанҷол барпо шуд ва даштномаи ноҷо кардам тарафи опа оча ва ақубатҳои ман бисёрам пезӣ буданд. ва ман баъд аз он ба ман 3 нафар сокини деҳаи дашти ҷавонони дашт охӯрданд. Шерафкан Дилдорбек Зоҳир. ман ба ӯ як душта суҳбат кардам. суҳбати мо қадар дер давом накард. ман ба ё гуфтам ки бе ҷавонон якҷо шуда як митинг ташкил мекунем, чун ҳодисаое ки дар шаҳри Хоруқ ва дар ноҳияи Рӯшон шуда буд моро ҳаминтар мекунем. ман ба деҳа омадам. вақте ки аз деҳа мегузаштам Ниёзмаҳмад дар он ҷо бо 2 сарбоз муноқиша дошт. дар ҳамон ҳолат ман ва Шерафкан ва Дилдорбек ӯро аз ин кор боз доштанӣ шудем. вай дар ҳолати мадҳушӣ буд. дар он ҳолат бошад Ниёзмаҳмад ба мо гуфт ки сарбозонро латтикӯб кунед, дар деҳа намонед, мисли Рӯшон, Шомон, Хоруқ хезед митинг кунед. дар асоси маводи ба расмият даровардашуда санаи 1 июни соли ҷорӣ аз ҷониби прокуратураи ноҳияи ишкошим нисбати Додалиев Зоҳир Бахталевич бо моддаи 328 қисми 2 ва нисбати Ниёзмаҳмадов Ниёзмаҳмад Ҷумахонович бо моддаи 237 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҳар як шахс бояд дарк намояд ки сарбозон дар шароити мушкилу тоқатфарсо бо қимати ҷони худ ва шабзиндадориҳо амнияту осоиштагии мардумро ҳифз менамоянд, аммо ду се тан нохалафи гумроҳ бо мафкураи ҷиноии худ мехоҳанд вазъро мураккаб созанд. дар ҳақиқат аз кори кардаи худ пушаймонам. аз тамоми ҷавонон хоҳиш менамам ки ба корҳои бад даст назананд. ҳодисаҳои Рӯшон, Хоруқ барои мо дарси ибратанд. аз кори кардаи худ сидқан пушаймонам. ҷавонон ба ин корҳо даст назананд. ва мо аз кори кардаи худ пушаймон ҳастем. ба ҷавонон тавсия медиҳем ки ба ин кор даст назананд. аз кори кардаи худ пушаймон аст. ба ҳамсолонам низ тавсия медиҳем ки ба ин кор даст назананд.
ин аз сатҳи паси фаъолияти бахшҳои маориф шӯъбаи кор бо ҷавонон аз сатҳи деҳат то ҷамоат гувоҳӣ медиҳад. дар сурати пешгирӣ накардани ин зуҳурот ҷомеа метавонад ба мушкилиҳо рӯбарӯ шавад.